Салом тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз чӣ хеле ки мебинед берун 0 дараҷа, минус 0. Овозои ман гирифтагӣ ҳастанд. Рости гап дирӯз ман умуман видео накардам, умуман ягон кор гӯем накардам, барое ки дирӯз беҳад саломатим безеб шуд. Ҳамин хестам, куда хӯрок тайёр кардаму хӯрок додаму хоб рафтам. Тамом, дига ягон кор гӯем накардам. Ҳатто телефоном нарасидаму видео низ ҳатто намондаму ва видео низ накардам, барои он ки ягон қатра гӯем қувва набуд ки ҷумам гӯем. Ҳама хеле ва имрӯз бошад дирӯз камтар бо дору ҳамхеле чизо хӯрдаму гулӯҳома паласкайз кардам, то ки каме нағз шавам ва имрӯз худо ба шукр каме гӯем нағзтар, то ҳолам хел беқувваю бевай, лекин дору хӯрдам бо баъд камтар нағз шудам. Гӯем мӯзи хестам, каме хонаҳоро ҷамъ кардаму субҳи саҳар шир овардам, шир гирифтам. Хайрат, ширфурӯшак омада. Яке аз тамошобинон пурсиданд ки шир чанд сумай Тоҷикистонда. Магазинда шир 6 сум, 7 сум, 8 сум ҳар хел ҷа. Фирмаҳо ҳар хел нархошон. Ҳама арзонаш магазинда 6 сумай. Амма нахел саҳарда ширфурӯшакҳо мебиён 4 сомонай, не ки хай 3,5 сомондан бо метиянд, ҳатто 3 сомондан метиянд. Агар ки широшон он қадар нағз набошад, агар 3 сомондан метиянд. Лекин ширфурӯшаке ки мебиёд, ман шир мегирам, шираш дар ҳақиқат хуб ҳаста. 3,5 сомонӣ ман мегирам, шираш хубай, нағзай. Берна бинен чӣ хел шамол. Манҷа шир мондагӣ ҳастам. Ман бо ин тараф омадам ки то ки шир надавад, то гап заданам. Ман гуфтам дирӯз каме шӯрбо кардам. Бовар кунед, ба зур ҳамин хӯроки шӯрбо тайёр кардам, барое ки хӯрок набуд, умуман ягон авқот набуд ки кӯдако хӯранд. Маҷбур бошдаму хестаму ҳамин гӯем дар ҳамин 10-15 дақиқа ҳамин шӯрборо тайёр кардаму мондам шаём. ҳамхел хоб рафтам. Баъд хестам картошкашо андохтаму тайёр кардам ша ва абитси кӯдакода додам. Бо ҳамин як дег пур кардам ки то ки то сос шудан ман шӯрбо хӯрем ки бо аллакай бинед 1-2 косаи дигаш мондагӣ ҳастай. Тамом, ман ҳамин абити 1 коса шӯрбои ҷӯш кардаму ҳамин шӯрбои ҷӯшро дам каштам. Фақат обаша гӯем мечишанею, фақат обаша. Бегоҳӣ низ ҳама хел кардам, барои ҳамин шӯрбо қариб тамом шуда. Манҷа шир ва тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин аҳамият додам, дар ҳамин Тоҷикистон беҳад бисёр ва тез касал мешавем. Мо вақте ки ҳамин Россияда будам, 3 сол Россияда будем, умуман на ман, на Нилуфар умуман касал шудагӣ нестем, ё ки дору пору хеле чизо намегирифтем. Ман ба ёдам набуд ки ман кай параситамол харида параситамол мехӯрдаму ё ки Нилуфар да нурофену ҳамхеле чизо медодам. Нилуфар умуман гӯем гулу дар намешуд. Ягон бор ман надидам ки вай сулфату гулӯҳош дар кунад. Аз Тоҷикистон омад, амин 1 моҳ пас вай сол бовар кунед чанд бор ҳар моҳ ба фикри ман амин духтари ман касал шуда, фақат гулӯҳош. Ҳозир низ ҳамехе, фақат гулӯ дардай, гулӯҳош варам мекунанд. Ман намедонам барои чӣ хел. ҳамин қадар эҳтиёт мекунем бо ҳамин аҳвола. Ман низ мана моҳи август буд касал шудам, 2 ҳафта қариб гӯем. Бо моҳи октябр буд касал шудам, бо мана ҳозир бо ҳамин хел касал аҳвол бад, беҳад безебай. Ҳамин хел ман дар Россия гӯем умуман аптечка гуфтани гап набуд, надоштам. Ман аптечка вообще надоштам гӯем. аз Тоҷикистон омадам, якта аптечка майдача гирифтам, дар нашта доруҳоя мемондам. Оста вай аптечка майдагӣ кард, аптечкада нағнҷидаг чизо ва бо якта дига калонаша гирифтагӣ ҳастам. Калонда ҳама доруҳоя, ҳама чизоя дар ҳамо аптечкаи калон мемонам ки ҳамаш барад гуфта. ҳамин бозори панҷшанбе мерем мо.
ҳам харид мекунем хурока ва ҳам аптека якбора медуроем. Аптека медуроем парацетамол, нурофен, тирафлю, ҳамахали чизо ҳатман 4-5 мегирем мемонем ки масалан дар кор мешад гуфта. Ман ози парацетамоле ки вай дафъа рафта харидам, парацетамол, нурофен барои кӯдако тамом шудан ва бо ин дафъаи дигар бозор равем агар бо ҳатман вай мегирем дору парацетамол ҳамахали чизо. Ва бо беғарзи масалан самаличене гӯям бо беғарзи мана трубкати дорую ҳамахали чизо мекунему ва ҳатман гулҳода спирт мемолему, равған мемолему, ҳамахали чизо мекунем. ҳамахали беҳад ростига беҳзе намешад хел аҳвол кати. Ман мегӯм ки мумкин аз сабаби он бошад ки масалан хонаҳо ҳама хонаҳо як хел гарм неста. Яке аз тамошобинон гуфтанд ки маслиҳат доданд ки гӯем ҳама даротуна пӯшену танҳо амин як чикукадесежубастёвуш иси биёен кани маслиҳат доданд ки масалан танҳо ҳама дароятуна маҳкам кунед, як ҳамин залак шуда монен коридор кати лаба. Телевизор вай шуд, тамом шуд. Треза кам тарк шуда мондам ки ҳавои тоза дурояд гуфта. Хай оз дар мегирифтагиз. Оз дар мегирад. Мана дар гирифт ку. ҳами кухни яхай гӯем кухни хунукай ва вай хонаи дигари ҳамон тараф будагиё хунуки яхан. Ай хонаи кӯдако он қадар низ хунук нестай. Ҳами як залда ман ҳам плита мондагӣ, ҳам кондитсионера мемонам. Ҳа кондитсионера мемонам гарм мешад гӯем бо мекушамша барои он ки беҳад гарм мешад хона ва намедонам барои чӣ фақат ҳами хона гарм мешад тамоми хел вай гӯем ошхонаву ин хона гарм намешад. Барои ҳамин ман тез мекушам бо кондитсионера. Ва ман ҳама ҷои дарашо маҳкам карда наметунам, барои ки кӯдако меран хонаи худшон. Ман агар ошхона равам, агар айқафои ман меран, богашта хона биём, айқафо мебиёнан, ҳамин хел аҳволай. Дар рӯи ман маҳкам мекунам ҳама вақт, мепӯшам ки то ки кӯдако вай тараф нараванд. Не ки бо меран. Масалан ман ин хонаи дарашо пӯшаму худам рафта вай тараф кор кунам, агар тамом. Додзанӣ, фарёд, дара дақ мезанам ки дара кушо гуфта. Барои ҳамин дара мекушом, ман хел корома мекунаму баъд мебиём мешинам. Нилуфар ман шумо гуфтам игрушкотуно ҷамъ кунед ку ҷонона. Як бор легоҳошо ҷамъ ку ҳамаша ман гирам баландида монумшона тез. Ана михел тамошобинони гиромӣ, ман ҳозир ҳеҷ кор намекунам, ягон уборка пуборка намекунам. Танҳо ҳамин хонаҳои каме ҷамъ кардаму тамом ва рости гап қувваи палисозкунӣ низ надорам. Ҳозир ман ҳаминҷа ман ҷамъ кардам, ин кӯдакоя бинед бо ҳамин аҳвол кардан. Мехоҳам шишинаму вай кунам, видеоҳоя монтаж кунам. Дута видео мондагӣ ҳастай. Дута канали арзанда ва дута дига ҳамин каналда. Вай видео мондагӣ ҳаст, авоё низ монтаж кунам. Ва баъд ба ҳазур пагоҳ агар ки боз ками дига нағз шавам, агар ҳатман вай уборка мекунам ё бор хонаҳоя. Барои ки беҳад дилам танг шудааст ки хонаҳо чанд рӯз шуд палисоз кардагӣ не, полошидагӣ не. Ҷавуш. Хуб тамошобинони гиромӣ, наву кӯдако ай хоб хестанд. Домашникои мана куҷо кардиен шумо? Ва дадам омадан ҳозир харид кардан. Шанбе бозор буд, имрӯз рӯзи шанбе. Ози себ харидиям мана, намедонам чанд кило. 3 кило гуфтанд. Бо ина шакташ газидагӣ. Сабзӣ гирифтиян як 4-5 кило. Меистад гуфта барои ҳамақа бисёр гирифтиян. Ва инҷода бо бинен картошка гирифтиян як линча не ним линча гирифта 20 кило, 20 кило гуфта.
Oyunu çaba bardاشته ایتم. همجا موندم شو راستی گپ در اینجا میگم که با وشون سرموشون نزنه و بینه ساموسه کدو گیروی کده دینه همسایشون که ساموسه کده این چه لیمون دو چور شش تونه لیمون گرفتن و من خیلی لابلابوی سرخه بینن چخل گرفتن گفته لابلابو نیو و شلغم لابلابو گفتم این شلغم برای و چی میگم هم برای خوراک انداختن و هم برای لبه برای آزی خدای من برای دوروگی چخلی که توربا میکردیم توربا نمیکنیم همین شلغمی سرخه میکنیم آزی من کشم ساموسه شما یخ توربروی کردیم برای وای دوروگی نیست کپوستا و جگیده این نیم کیلوش هم خشده جگیده برای سلفه به حد نازای میگن جگیده شیرده جوشونده خیلی نگر در حقیقت به حد نازای سلفه نیست میکنند نصیب انشالله بگوهی وای میکنم من جگیده میجوشونم کتی شیرو بعد هم سیاوشته میتیم هم کدا و هر روز اکنون مثلا سوتکده چای ده میکنم با ایامی جگیده 4 دونه 5 دونه می اندازین چای کتی جگیده به حد نغزه من همین سلفاگیده گلوده همین فایدهش نغزه برای همین نیم کیلو ما خریدیم اما چی میگن اچامشون خریده بودن و بعدم گفتن که برای سلفه و اینو وای نغزه با من گفتم که برای چی برای منم نخریدین ما اینجا سلفه همه کسا و این امروز شنبه بود بعد رفته گرفتن حالا میخوام من ساموسه خورم و بیاین اکنون همین کتی تماشابینان گرامی خیر خوش کنیم بیرون ببینین علاقه بیرون تاریک 1 درجه گرم مینوس نیسته انا میخوام تماشابینان گرامی بیاین همین کتی خیر خوش کنیم تا دیدار آینده در پناه خدا باشد همیشه خودتون احتیاط کنین